Ассалому алайкум, бинандагони арҷманд. Хушомадед ба нахустин нашри Ахбори Озодӣ дар соли 2026. Умедворем, дар ин сол ҳам шумо дар канори Радиои Озодӣ мемонед, то аз хабарҳои охирин дар Тоҷикистон ва ҷаҳон огаҳ бошед. Имрӯз ҷумъа, 2 январ аст. Ҳоло бо мавзӯъҳои асосии ин барнома шинос шавед. Даргузашти яке аз маъруфтарин ситораҳои футболи Тоҷикистон Муҳсин Муҳаммадиев дар рӯзи аввали соли нави милодӣ дар Москав. Маросими видоъ бо ӯ фардо дар Душанбе барпо мешавад. Додгоҳе дар Русия се зодаи Осиёи Марказиро аз рӯи парвандаи латукӯби вакили Дума ҳукми сабук додааст. Толори додгоҳ озод кард. Раҳбари Кумитаи тафтишот Бастрикин розӣ нест. Ханда давои беминнати инсонҳо аз ҳар гуна бемориву дардҳо мебошад. Як донишманди ҳиндӣ маҳфилҳои байналмилалии йогаи хандаро таъсис додааст. Дар ин ҷаҳон чизҳои ҷиддӣ хеле зиёданд. Акнун вақти он расидааст, ки мо хандаро ҷиддӣ бигирем. Laughter seriously. Вале барномаро шурӯъ мекунем аз таҳаввулоти ахири Эрон, ки инак рӯзи панҷум аст шоҳиди эътирозҳои сартосарӣ ва саркӯбҳои нерӯҳои амниятӣ шудааст ва то ҳол аз захмӣ шудани даҳҳо нафару кушта шудани чандин кас хабарҳо мерасад. Президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп имрӯз аз эътирозгароне, ки зидди саркӯби нерӯҳои амниятӣ ба хиёбонҳо баромаданд, пуштибонӣ намуд. Мушовири раҳбари олии Эрон гуфтааст, Трамп бояд донад, ки дахолати Амрико ба эътирозҳои Эрон баробар бо даъват ба ноором кардани саросари минтақа аст. Манбаи асосии норизоияти мардум қурби аз ҳад зиёд поин шудаи пули миллӣ дар муқобили доллари амрикоӣ ва ҳам то 52% афзудани сатҳи таваррум гуфта мешавад. Тафсилот аз ҳамкорам Искандари Хоҷамирзода. Рӯзи ҷумъа президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп ба нишони пуштибонӣ аз эътирозгарон дар Эрон, ки зидди саркӯби нерӯҳои амниятӣ муқовимат мекунанд, садо баланд кард. Эътирозҳои ахири Эрон рӯзи 28 декабр дар пайи беқурбшавии бо суръати риёл дар муқобили доллари амрикоӣ оғоз ёфта, 5 рӯз инҷониб идома доранд. Рӯзи 2 январ мақомоти Эрон барои муқовимат ба нооромии бештар дар гӯшаҳои мухталифи Ҷумҳурии Исломӣ омода мешуданд. Расонаҳои давлатӣ ва гурӯҳҳои байналмилалии ҳомии ҳуқуқи инсон рӯзи 1 январ гуфтанд, ки дар задухӯрдҳо миёни эътирозгарон ва нерӯҳои амниятӣ дасти кам ҳафт нафар кушта ва даҳҳо тани дигар маҷрӯҳ шудаанд. Ҳарчанд хабаргузориҳои вобаста ба ҳукумати Эрон ба қавли онҳо шӯришиёнро дар хушунат айбдор кардаанд, ҳукумати Эрон то кунун дар ин бора маълумоте надодааст ва Радиои Озодӣ ҳам тасдиқ ва ё радди куштори эътирозгаронро аз манбаъҳои мустақил дастрас накардааст. دنبال آمریکا نگردید، دنبال نمیدونم کسی دیگه نرید. ماییم که باید خدمت بدیم به اونا، از ما راضی باشن. Президенти Эрон Масъуд Пизишкиён, ки аз тарафи нозирон сиёсатмадори мӯътадил арзёбӣ мешавад, талош кардааст танишҳо миёни ҳукумат ва мардумро коҳиш диҳад. Ӯ гуфтааст, ки тақозои қонунии мардуми Эронро дарк мекунад. Пизишкиён аз ҳукумати кишвараш даъват кардааст, ки душвориҳои иқтисодии мардумро кам кунанд. Аммо нерӯҳои тундгарои амниятӣ таъкид кардаанд, ки дар муқобили эътирозгарон ва ба истилоҳ онҳое, ки вазъиятро барои ташкили бесарусомонӣ истифода мебаранд, мавқеи шадид хоҳанд гирифт. Дар суҳбат бо Радиои Фардо, бахши форсии Радиои Озодӣ, як сухангӯи Департаменти давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико гуфт, ки эътирозҳо инъикоси ғазаби қобили фаҳми мардуми Эрон аз нокомӣ ва баҳонаҷӯии ҳукумати ин кишвар аст. Дар изҳороти департаменти давлатӣ хотирнишон шудааст, ки тӯли даҳсолаҳо режими Эрон дороиҳои иқтисодӣ, кишоварзӣ ва захираи обу барқи Эронро барои сармоягузории террористон ва пажӯҳишҳои марбут бо силоҳи ҳастаӣ масраф намуда, зидди Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва муттафиқонаш амалҳои террористӣ анҷом додааст. Ба навиштаи Департаменти давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, ҳозир ҳам режими Эрон дороиҳои кишварро барои пуштибонии саросарии терроризм ва таъқиби мардуми Эрон, ки сазовори зиндагии беҳтар аст, харҷ мекунад. Рӯзи 2 январ қурби 1 доллари амрико ба 1 400 000 риёли эронӣ баробар буд. Ҳамин давраи соли гузашта 1 доллар ба 800 ҳазор риёл мусовӣ буд. Дар саррофиҳои давлатӣ қурби риёл каме фарқ мекунад, вале мардум ба ин саррофиҳо дастрасӣ надорад. Бинандагони арҷманд, мо ҷараёни ҳодисаҳо дар Эронро пайгирӣ мекунем ва шумо метавонед дар бораи ҳар тафсилоти ахир аз сомонаи Радиои Озодӣ бохабар шавед: озодӣ.org. Шаби 1 январ дар шаҳри Москав дар синни 59 солагӣ футболбози маъруфи тоҷик Муҳсин Муҳаммадиев даргузашт. Ӯ пас аз сактаи мағзие, ки як сол пеш рух дод, дар беморхонаи Москав муолиҷа мешуд. Маросими видоъ бо ин бозигар ва мураббии шинохта фардо, 3 январ, дар масҷиди марказии шаҳри Душанбе баргузор хоҳад шуд. Муҳаммадиев, ки солҳои 1980 дар авҷи шӯҳрати Помир узви ин тим будааст, баъди пошхӯрии Шӯравӣ дар тимҳои футболи Русия, Туркия ва Австрия бозӣ карда, солҳои 2000 ба кори тарбия гузашт. Аз ҷумла дар мақоми сармураббии тими Истиқлоли Душанбе, ноиби аввали президенти бошгоҳи футболи Истиқлол ва сипас мудири варзишии бошгоҳи Вахши Бохтар кор кардааст. Ин дуввумин чеҳраи маъруфи футболи Тоҷикистон аст, ки дар камтар аз як ҳафта ҷаҳонро тарк кард. 30 декабр мураббии маъруфи тими Помир Шариф Назаров пас аз бемории тӯлонӣ дар синни 80-солагӣ даргузашт. Ӯро 31 декабр дар Душанбе ба хок супурданд. Фаъолияти Шариф Назаровро ҳамчун сармураббии дастаи Помир марҳилаи авҷи ҳунари ӯ медонанд, чун соли 1988 ин тими футболи Тоҷикистонро ба Лигаи олии қаҳрамонии футболи Шӯравӣ расонд ва дастаҳои машҳуре чун Спартаки Москавро шикаст дод. Ҳарду Шариф Назаров ва Муҳсин Муҳаммадиев аз симоҳои таърихии футболи тоҷик ба шумор мераванд. Дорогие любители футбола, мы будем очень рады видеть вас. Приходите и поддержите нашу команду. А мы постараемся не подвести вас. Барномаи Ахбори Озодиро идома медиҳем. Дар як қарори камсобиқаи додгоҳе дар Русия дар ҳодисаи латукӯбе бо иштироки вакили Думаи давлатӣ Михаил Матвеев ба се зодаи кишварҳои Осиёи Марказӣ ҳукмҳои сабук дод ва аз толори додгоҳ озод намуд. Моҷаро 1,5 сол пеш рух додааст ва додгоҳе дар шаҳри Самара рӯзи 29 декабр қарор кард, ки муҳоҷире аз Ӯзбекистон пурра сафед карда шавад ва ду зодаи Тоҷикистон бо ҳукмҳои сабук озод карда шаванд. Вале бо ин қарор худи Матвееви маъруф бо муҳоҷирбадбинӣ розӣ нест ва ҳамакнун раиси кумитаи тафтишот Александр Бастрикин амр дод, ки қарори додгоҳ омӯхта шавад. Баробар бо ин, дар шабакаҳо фишору танқиди додраси ин ҳукмро содир карда шурӯъ шудааст. Ҷузъиёти ҳодиса дар гузориши ҳамкорам Моллораҷаб Юсуфӣ. Дар Русия ҳукми додгоҳ нисбати ду зодаи Тоҷикистон ва як шаҳрванди Ӯзбекистон ба раиси кумитаи тафтишот Александр Бастрикин хуш наомад ва ӯ талаб кард, ки далелҳои додрас аз рӯи ин қарор шарҳ дода шавад. Гап дар бораи ҳодисаи соли 2024 меравад. Дар як шикояташ ба полис вакили Думаи давлатии Русия Михаил Матвеев гуфт, зодагони Тоҷикистон Некрӯз Боҳирови 19 ва Артур Боҳирови 16 сола, инчунин шаҳрванди 19 солаи Ӯзбекистон Мурод Мусуров рӯзи 18 июли соли 2024 дар як кӯчае дар шаҳри Самара бо сокинони маҳаллӣ моҷаро ва ниҳоят занозанӣ барпо карданд. Матвееву ронандааш гӯё дар ҷои ҳодиса буданд ва хостанд пеши роҳи моҷароро бигиранд, вале гумонбарон ба онҳо ҳамла кардаву бо чӯбу хишт онҳоро задаанд. Дар натиҷа онҳоро бо ҷароҳатҳое ба бемористон интиқол доданд. Рӯзи 29 декабри соли 2025 дар қарори додгоҳи ноҳияи Промышленный шаҳри Самара ҳукмҳое содир шуд, ки аз талаби айбдоркунандаи давлатӣ хеле фарқ мекард. Айбдоркунанда талаб мекард, ки ноболиғро ба 6,5 соли маҳрумият аз озодӣ, Мусуровро ба 9,5 соли ҳабс ва Боҳировро ба 11 соли маҳбаси низомаи сангин маҳкум кунанд. Додгоҳ ҳукми дигар баровард. Некрӯз Боҳиров, ки аз рӯи моддаи дониста расонидани зарар ба саломатӣ, ки дар сатҳи миёна будааст, ба 2 солу 2 моҳи маҳбаси сукунатӣ маҳкум шуд, вале бо сабаби ин ки ӯ ин муддатро дар боздоштгоҳ сипарӣ кардааст, Боҳировро аз толори додгоҳ озод карданд. Ноболиғ Артур Боҳиров, ки аз рӯи моддаи дониста расонидани зарар ба саломатӣ, ки дар сатҳи сабук будааст, ба 10 моҳи корҳои ислоҳӣ маҳкум шуд. Додгоҳ гуфт, бо сабаби гузаштани муҳлати ҷазо Артур Боҳиров озод мешавад. Мурод Мусуров, ки аз рӯи моддаи суиқасд ба куштор ва авбошӣ муҳокима мешуд, пурра сафед карда шуд. Додрас гуфт, Мусуров ҳам дар толори додгоҳ озод карда шавад. Вале ин ҳукмҳо мавриди интиқоди худи Матвеев ва бархе сокинони Русия шуд. Матвеев гуфт, додгоҳ қарор кард ҷуброни зарари тиббӣ ба ӯву ронандааш на дар ҳаҷми беш аз 1 миллион рубле, ки ӯ талаб мекард, балки дар ҳаҷми 50 000 рубл ба ӯ ва 85 000 рубл ба ронандааш ситонида шавад. Ӯ таҳдид кард, ки аз болои ин ҳукм ба зинаи болоӣ шикоят хоҳад бурд. Рӯзи 2 январ дафтари матбуоти Кумитаи тафтишотии Русия ба матбуоти маҳаллӣ гуфт, Бастрикин ба раиси ин идора дар вилояти Самара супориш дод, ки натиҷаҳои таҳқиқи парвандаи ҷиноӣ, далелҳо ва дигар маълумотро ҷамъоварӣ карда, ӯро дар бораи ваҷҳҳои додгоҳ дар содир кардани қарор огоҳ кунад. Ин таҳаввулот дар ҳолест, ки Бастрикин ва бисёр дигар мақомдорони қудратӣ дар Русия бо мавқеи ошкоро бегонаситез ва зидди муҳоҷираташон маъруф ҳастанд ва сиёсати огоҳонаи фишору азияти муҳоҷиронро пеш мебаранд. Мегӯянд, агар бихоҳед, ки саломату хушҳол бошед, бихандед, чун ханда беҳтарин даво мебошад. Аз Деҳлии Ҳинд то шаҳри Денвери Амрико гурӯҳҳое амал мекунанд, ки бо ба истилоҳ йогаи ханда машғул мешаванд. Онҳо машқҳои хоси нафаскашӣ, ҳаракату садоҳои аҷиберо нишон медиҳанд, ки беихтиёр ханда бармеангезад. Ханда на танҳо роҳи раҳоӣ аз фишори рӯҳӣ аст, балки, ба гуфтаи табибон, барои саломатии дил низ фоида дорад. Ҳамкорам Тоҳири Сафар гузориш медиҳад. Боғи зебои Лотҳӣ дар шаҳри Деҳлии Ҳинд, давидану шодиву нишоту хурсандӣ дар маҳфили йогаи ханда. Ин мардум ба як навъи варзиши омехта бо машқҳои нафаскашӣ, ҳаракатҳои сабук ва доруи қадимиву беминнат, яъне ханда, машғуланд. Сантош Саҳӣ, табиби озмуда, аз ҳозирон мехоҳад, ҳар гуна ки дилашон мехоҳад биханданд, парвои нигоҳи каҷи касеро ҳам надошта бошанд. Ханда ба инсон пайванди ҷисмонӣ, рӯҳӣ, иҷтимоӣ ва маънавӣ медиҳад. Солҳои ахир йога ба як ҷузъи зиндагии сокинони шаҳрҳои бузурги Ҳинд табдил ёфтааст. Йогаи ханда, ки солҳои 90-ум пайдо шуд, беш аз пеш роиҷтар мешавад. Асосгузори йогаи ханда табиб Мадан Катария аст. Ӯ соли 1995, вақте роҳҳои раҳоӣ аз стресс ё фишори равониро таҳқиқ мекард, аввалин маҳфили хандаро дар боғе ба роҳ андохт. Дар як моҳ 150 нафар ба ӯ пайвастанд. Мағзи мо байни хандаи воқеӣ ва хандаи сохта фарқе намегузорад. Ҳатто агар шумо фақат барои ханда бар дурӯғ бихандед, айни манфиати тиббиро мегиред. Таҳқиқоти олимони амрикоӣ низ нишон додааст, ки ханда хатари сактаи дилро камтар мекунад. Мо медонем, ки байни ханда ва моддаҳои кимиёӣ, ки мағз барои васеъ шудани рагҳо тарашшуҳ мекунад, робитае вуҷуд дорад. Айни замон ин ба коҳиши илтиҳобу миқдори холестерол ва коҳиши лахт бастани хун мусоидат мекунад. Reducing clots, blood clots from forming. Созмони доктор Катария ҳоло маҳфилҳои хандаро онлайн низ баргузор мекунад, то мардум аз гӯшаҳои гуногуни ҷаҳон тавонанд бо ҳам биханданд. जब लाफ्टर योगा करते हैं तो उससे एक तो आप सोशली जुड़ते हैं. Вақте ман ба йогаи ханда машғул мешавам, бо мардум муошират мекунам. Вақте бо мардум муошират мекунем, фишори равонӣ поён меояд. Дигарон ҳам ба мо илҳом мебахшанд ва ҳама аз ин ҷо рӯҳбаланд мераванд. प्रेरित करता है अपने आप में और एनर्जेटिक करता है सब. Асосгузори йогаи ханда мегӯяд, дар дунё ба қадри кофӣ масоиле ҳаст, ки инсонҳоро ҷиддиву ғамгин нигаҳ медорад. Барои ҳамин бояд хандид. Зиндагӣ ҷиддӣ аст, марг ҷиддӣ аст. Дар ин ҷаҳон чизҳои ҷиддӣ хеле зиёданд. Акнун вақти он расидааст, ки мо хандаро ҷиддӣ бигирем. Take laughter seriously. Лабонатон ҳамеша пурханда бошад, бинандагони азиз. Барнома ба поёнаш наздик шуд. Бо Радиои Озодӣ бошед.